Азиз, салом алейкум. Имрӯз мо дар боғ, дар Чорбоғ ош кардем. Бо дусе ёру рафиқ таклиф кардем, дар боғ мешинад. Ошпаз, Диловар ошпаз. Салом алейкум. Ошпази номӣ, гап занед. Салом алейкум. Ман амо дуавои Варзовда. Нази боғи акаи Искандар омадем. Я ош кардем барои меҳмоно. Ошадам партем. Мо барои тасмим гирифтем ки ҳамин ниҳолоро тамошо кунем. Беҳтарин боғ, беҳтарин ниҳолҳо марҳамат кунед. Ака шумо дар бораи ошпазии худтон гап занед. Чӣ гап занем? Шумо ошпази касбӣ ҳастед. Бале. Ҷои ошпазии шумо куҷо аст? Мо наздики фабрикаи ширин, ошхонаи Шаршара, байни равшансервиси, байни Бахти Сафед. Чойхонаи Шаршара. Ҳар рӯзи чанд Аз соати 11 то соати 2 мо ош дорем. чанд кило ош мерава ҳар рӯзи? 20 кило. 20 кило ошно мерава? Бале. дӯстони азиз, Диловар дар ҳақиқат ошпази калон аст. Тӯю маъракаҳоро мегузаронад. Марҳамат муроҷиат кунед. Агар тӯи маъракаҳоро мегузаронед, бисёр вақт бандемо хак чӣ намкунад метонем. дӯстони азиз, мана имрӯз хай як бор дига кушоед ошро. Худо хоҳад бо ёр рафиқ мо ош кардем. Ҳар рӯз кор гуфта намешавад. Мана имрӯз мо ош кардем дар боғ. Ана ҳама ош ба бачаҳо меҳмоно шитаган болои кадба. бале. Иншоаллоҳ 10 дақиқа пас оша мекашем. ҳамҷорони азиз, дар паноҳи худо бошед. Марҳамат ба оши Диловар назди фабрикаи ширин, Ошхонаи Шаршара. ошхонаи Шаршара. Дар паноҳи худо бошед.